میشد کم کن ویدیو را فرستم. یاد خواهد چای خوریم بعد ویدیو میشد. با حضور. خب بسیار چای زیاد است. هر سخت تشنم ассалому алайкум дӯстон азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. имрӯз хостам дар бораи яке аз программаҳои машҳур TikTok видео кунам. TikTok чист? чаро TikTok дар як вақти муайян зуд машҳур гашт? аз TikTok чӣ хел пул кор кардан мумкин аст? чӣ гуна монетизатсияи TikTok-ро фаъол карда мешавад? аз TikTok кадом одамҳо метавонанд ки кор кунанд? барои чи тиктокерҳо дар ҳамхел ҷойҳои хуб нишаста истироҳат мекунанд? ин ва боз якчанд маълумотҳои зарурии ҷолиб дар видеои имрӯза. касоне ки бори аввал ба видеои мо дохил шуданд ва намедонанд ки ширкати алабум чӣ гуна ширкат аст, ба шумо мегӯям ки мо қариб тариқи 2 сол аст ки ба фурӯши телефонҳо машғулем. дастсафкаи мо ба тамоми федератсияи Россия ҳаст, инчунин ба Тоҷикистон низ дастсафка мекунем. муҳоҷирон аз ин ҷо пулро медиҳанд, мо бошем ба шаҳрҳои Панҷакент, Душанбе, Хуҷанд, Кӯлоб бепул телефонҳоро бурда дастрас мекунем. касоне ки телефон хариданду мехоҳанд ки ба хонаҳои худ равон кунанд, ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. инчунин дар Русия низ агар заказ карданӣ бошанд, марҳамат занг занед. ширкати алабум ҳамеша барои хизмати муҳоҷирон тайёр аст. пеш аз он ки видеоро оғоз кунам, як чизи муҳимро тариқи кори интернет, яъне ҳамчун як маслиҳат хостам гуфта гузарам. яъне пул кор кардан тариқи YouTube, тариқи TikTok, аниқтар тариқи интернет ду мушкили асосӣ дорад. якум мушкилӣ, яъне меҳнати зиёдро талаб мекунад. шумо бояд аз меҳнати зиёд натарсед. дуюм маслиҳат бошад, яъне советҳои бепул, маслиҳатҳои бепул хело зиёд мешавад ки ба инҳо набояд шумо аҳамият диҳед. масалан вақте ки шумо кор бо интернетро оғоз мекунед, маслиҳатчиҳо сар мекунанд: мо нами корҳои беҳударо, ягон кори серьёзния дор, ту мардаку ягон кори нормал некун, беҳуда чӣ кор мекунем вақти худро сарф карда? инами гапҳо ба аксарият бачаҳои мо таъсир мекунад ва бисёре кас ҳамин корро мепартоянд, аз баҳраш мебуроянд. рости гап, барои ман ҳам чунин советҳо хело зиёд буд ва меҳнати зиёд ҳам дошт. ҳамин чизи асосӣ, аз меҳнати зиёд натарсед, ба ҳар хел советҳо гӯш накунед. агар аз таҳти дил мехоҳед ки тариқи интернет кор кунед, яъне ҳамин корро аз таҳти дил доред. тамом. сабаби зуд популярӣ гаштани TikTok дар чист? яъне якум, вақти каме одамонро мегирад. дар TikTok як чизи асосӣ аст ки аз 15 секунд история сар мешавад то 1 минут ва ҳамаш ҳамин видеоҳо коротки, кӯтоҳ, дигар информатсия нест, танҳо видео. аз ҳамин соб ин чиз ба мардум зуд писанд омад. яке аз сабабҳои популярӣ шудани TikTok дар ҳамин аст. ҳамин вақт чой нарехтӣ умед? чой хӯрем бо қувват мешавад. сабаби дуюми зуд популярӣ гаштани TikTok дар чист? яъне TikTok рости гап меҳнати на он қадар зиёдро талаб мекунад. бо TikTok метавонед танҳо тариқи телефон видео кунед, ҳатто дар худи программи TikTok, яъне монтаж ҳаст, метавонед аз ҳамон худи TikTok монтаж кунед. баъдан барои TikTok ягон хел студия, ягон хел расходҳои зиёдӣ лозим нест. чӣ хеле гуфтам, дар TikTok ҳама одам метавонад популяр шавад, яъне ба ҳама шанс ҳаст. хоҳ кадом касб кори гина бошад, хоҳ муаллим, духтур, рассом, хулоса повар, программист, яъне ҳама метавонанд видео кунанд, чунки дар ин ҷо аудитория хело калон аст. ҳама ба худ мухлиси худашро меёбад ва метавонад ки дар ин ҷо популяр мешавад ва рекламодателҳои худро ёбад, тамошобинҳои худро ёбад. хуб дӯстон азиз, расидем ба ҷои асосии видео. аз TikTok бо кадом роҳҳо пул кор кардан мумкин аст? якум, монетизатсия. монетизатсияи TikTok ҳам ба монанди YouTube баъзе қоидаҳои худро дорад. касоне ки монетизатсияро намедонанд, хай бовар дорам аксарият қариб ки ҳама медонанд, касоне ки намедонанд як бор такрор мекунанд. монетизатсия яъне шумо видео мекунед ва дар видеои шумо ҳам партнёр реклама мемонад, яъне ягон партнёрска пайваст мешавед, дар шумо реклама медиҳад. вақте ки видеои шумо просмотри зиёд мегирад, ҳамон рекламаи шуморо зиёд одамон мебинанд,
аз ҳамин ҳисоб баъдан ҳамон партнёрс ба шумо пул медиҳад. қоидаҳои монетизатсия чӣ хел аст? дар ширкати Алабум як проекти навро оғоз кардем ки ин ҳам мушкили муҳоҷиронро бартараф мекунад. Бисёр муҳоҷирон мушкилӣ доштанд ки мехостанд ки инструментҳоро харидорӣ кунанд ва намедонистанд ки чӣ гуна ба Тоҷикистон рон кунанд. Мо бошем ин мушкилиро ҳал кардем. Аз ҳаминро сар карда касоне ки мехоҳанд ки инструментҳо заказ кунанд, метавонед ба сомонаи мо дароед, инструментро заказ кунед, пулашро бошад аз Русия диҳед, мо бошад то Тоҷикистон бурда дастрас мекунем. Хулоса ҳам барои плотнико, ҳам барои сантехнико, ҳам барои слесаро, барои электрико, барои ҳамаи устоҳо ҳаст. касоне ки фармоиш додинанд, марҳамат ба сайти alabum.com дароед, расмиашро тамошо кунед, дар борааш маълумот гиред. агар ягон саволҳо бошанд, ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. дар TikTok бояд аз 10,000 зиёд подписчик дошта бошед ҳатман. дар як моҳи охир ҳамаи видеои шумо бояд 10,000 просмотр гирифта бошад. як чизи асосии дигар, аз 18 сола сину солатон бояд ҳатман калон бошад. агар аз 18 хурд бошед, яъне TikTok-ро фиреб карда намешавад. ҳангоми монетизатсия пайваст шудан ҳатман аз шумо паспорт мепурсанд ва проверкаи хело сахт мегузарад. ба ҳамин чизам хело бодиққат бошед. чорум чизи асосӣ ҳамин аст ки видеои шумо бояд авторский бошад. яъне чӣ хел? бояд шумо худатон видео карда партоед, видеои каси дигарро гирифта напартоед. ҳаст бороҳое ки видеои ҳар киро гирифта мепартоянд, вақте ки подписчик ҷамъ мекунанд. бо ин тарзам пул кор кардан мумкин аст, лекин танҳо бо воситаи рекламодателҳои промой, яъне баъзеҳо мехоҳанд ки чизҳои худро тариқи шумо реклама кунанд ва шумо аз онҳо пул мегиред ва баъдан метавонед реклама кунед, лекин тариқи монетизатсия шумо кор карда наметавонед. танҳо одамоне ки авторски видео мекунанд, худашон видео мекунанд, ҳамонҳо метавонанд ки монетизатсияи TikTok-ро пайваст карда пул кор кунанд. монетизатсияи TikTok аллакай дар якчанд давлатҳо ба кор даромад, лекин дар Русия бояд ки аз ҳамин аввали 2021 бояд ба кор дарояд. хушбахтона аллакай як функсия, як настройки кашалог дар TikTok пайдо шуд, яъне чӣ хел аналитика, чӣ хел балансро нишон медиҳад. якчанд вақт пеш пайдо шуд. аз ин бармеояд ки дар Русия низ рӯзҳои наздик бояд монетизатсияи TikTok-ро сар диҳанд. агар дӯстон азиз, дар ин ҷо як чиз дигар мегӯям. агар ҳамин видео сазовори лайки зиёд ва просмотри хуб гашт, ҳатман дар оянда дар бораи дақиқа бахшиш камтарак сар ҷобоҷо мешавад, чӯзар омадааст ки агар видео лайки зиёд ва просмотри хуб гирифт, дар оянда ҳатман дар бораи чӣ тавр монетизатсияро пайваст кардан, бо кадом роҳҳо, ҳамаашро як ба шумо нишон медиҳам. ва боз якчанд роҳҳои дигар ҳаст ки тариқи TikTok пул кор кардан мумкин аст. ҳамаашро як видеои пурра карда ҳатман нишон медиҳам. хуб дӯстон азиз, ин буд якчанд маълумоте ки оиди барномаи TikTok ҷамъ намуда пешкаши шумо гардонам. чӣ хеле гуфту, як бор дигар такрор мекунам ки агар видео лайки зиёд ва просмотри хуб гирифт, ҳатман оянда дар бораи ҳамаи роҳҳои пул кор кардани тариқи TikTok-ро гуфта мегузарам. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед, то онҳо низ огаҳ бошанд. то видеоҳои оянда, хайр.